салом сазе назен саломати хубай духтарако марҳамат боз ҳам нуқтаи савдои дӯстмедоштагитон омадагем ҳама намуд либоси ҷада 70 сомоная киртои фасон киртадо почадор бепоча киртаи тоқа платья хулас немҷа чизе мебинен ҳозир 70 сомонӣ кардагиана марҳамат касседа дар кораи биёен ай 48 то 56 размераси ҷада будвойкоям омадиян хулас папилнакои фасони хушрӯ марҳамат бозори корвон тарафи тилло бозор 11 дарвоза даянд марҳамат 11 дарвоза мешава панҷум қаторе на панҷум қатор ами байни 11 12 да панҷум қатор ман нигоҳ кунен духтаро инаи болопӯш бошад сабукак ҳози ҳама азанам хел болопӯшо мекован и 50 сомон ай ҳамагӣ мана марҳамат размерошон чӣ хелай болопӯша ай 46 то 52 размер ҳастай ина шифонаки хушрӯ мана 50 сомон марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран доставка мехоҳен муроҷиат кунед киртои фасона диден духтаром хушрӯчанки на доингои духтагӣ тайёрак материалшон доингаи ғавзи хушрӯ нархшон бошад шок бовар мекунед 70 сомон ина киртаи духтагӣ тайёри тоҷикӣ касседа дар кора 70 сомон ва ёра бинен иноям 70 сомон шудагай болопӯшако марҳамат касседа дар кор биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 11 дарвоза анаи платьёям 70 сомон шид 11 дарвоза панҷум қатор байни 11 ва 12 меша тамошобино ҳатман биёен ина нигоҳ кунен гулоша бобинен хича бинен 70 сомон када меша мегирен 70 сомони размеро ҳаст ма рақамро мемонам дар рӯи экран бинависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен ина дидена аз ин чанд расветка дора 70 сомон амагӣ аз инама аз инаи гилам чанд расветкаш ҳаста ина расветкаоша бинен чихел хушрӯай мана марҳамат ҳаминоям ҳамаш 70 сомони ё манекен да мепӯшона нишон метиҳам шумо ба ҳазур тамошо кунед духтарако размерошон чӣ хелай 48 то 58 ай 48 то 58 размер ҳаста ина манекенда бобиненда чихел меиста танада манам хе хушрӯ меиста духтарако марҳамат муроҷиат кунен ёки беҳтараш биёен аз наздик тамошо кунен пӯшен бинен харидорӣ кунен хулоса ҳамаи ҳамино ҳамагӣ 70 сомон ина иҷада бо платья омада ва ира бинен чихел хушрӯай иям ҳамин нархая ана ёям 70 сомон як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилло бозор марҳамат 11 дарвоза панҷум қатор инаи рангшам ҳастай духтаро нигоҳ кунед и рангшам фасон киртора фасониша диден ҳамқа хушрӯвай материалош духтарако ай 48 то 58 размер ҳаст ина марҳамат чорта расветка дора гилошам қа хушрӯ ина нигоҳ кунед касседа дар корай духта дидена чихе фасонакай 70 сомон бовар мекунен духтарако 70 сомон размеротон ҳаст касседа дар кораи успед кунен ай 48 то 58 ина намудош бо ҳаст мана и платьёра бинен оқи чихе хушрӯ 70 сомонӣ касседа дар кор биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 11 дарвоза инаи ранги дигари шаид диден чихе хушрӯай 11 дарвоза мешава панҷум қатор байни 11 ва 12 да панҷум қатор биёен аз наздик бинен як борак инамҷа киртаакои фасони хушрӯра бо нархи дастрас папилнакора метонен харидорӣ кунен дидена духтарако ҳамагӣ 70 сомон ма рақамошонам мемонам барои маълумоти бештар бо метавонен хичонда муроҷиат кунен ина духтарако нигоҳ кунен боз ҳам бори навинкаи арзонтон ёфтум киртапочои фасони двойкои хушрӯ медонен чанд сомонай 70 сомон бовар мекунен ҷадозиам қа вариант бисёрай ҳамаша нишон метам аз ҳар як намудаш чандтаи гил дора 70 сомонӣ успед кунен тамом нашава духтаро марҳамат инаи почадороро бинен чихе хушрӯ 70 сомоне мана иша хушрӯ ина ино доинган санчадор киртапоча 70 сомон ҳамагӣ успед кунен тамом нашава тамошобино дидена иш расветкаи ияй мана ин моделиш ҳаст бо се расветка дора обше се расветкаи хушрӯ духтагӣ ай 48 то 58 размер бо доштай дидена чихе размерошам нағзакак марҳамат нарх шок 70 сомон ина ин намуд ҳаста ино почадоран и гили ипекай дидена духтарако мана ин намудуш ҳастай хулоса нархҳои беҳтарин кадом меша мегирем барои шумо
70 сомон. Ина қисман биненда иҷада бо Мариям Гулак ҳам ҳастай. Хеле дубайскиёи сангдорам ҳастай, почадор. Мана ҳаминошам ҳамин нарх кардагиян. Нархҳои беҳтарин 70 сомон. Бозори Корвон дая иё ҳамаш бозори Корвон дая духтаро тарафи Тилло бозор ба чандум дарвозаен? 11 дарвоза. Байни 11 ва 12 мешавад духтаро панҷум қатор. Марамад ма рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Ва тамошобино и двойкара бинен, двойкаи ҷинси фасон стандартаи размераш то 54 мумкин бишава. Беҳад хушрӯй. Медонен чанд сомонай? Шок 70 сомон. Бовар мекунен 70 сомонай. Ина марамад юбкашам аст, рубашкашам иёра ҷидогунаям мепӯшен. Беҳад фасонакай 70 сомон. Барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, ҳатман муроҷиат кунен, доставкатон мекунан ёки биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 11 дарвоза 5 қатор. Ана бад нигоҳ кунен. Ана ихе киртои паплинак астай, гулакоша бинен чихе хушрӯае. Мана аз ин чон амудуш ҳастай, иношам 70 сомон. Аҷоиб паплини фасонай то 40 ай размерашон ай 48 то 58 ҳастай. Ина марамад касседа инам хе паплинакҳои духтагӣ тайёр дар корай ҳамагӣ 70 сомон. Успед кунен биёен харидорӣ кунен ки тамом нашава. Се ранг дошта. Ира светкашам иқа хушрӯай. Ира бинен охи бовар кунен то и 6 фасон, и 6 фасон. Марҳамат ҳатман омада тамошо кунед. Мана ин намудошам ҳастай дӯстони азиз. Иношам ҳамин нарх дидена. Аҷоибот. Ина материали бо аҷоибак будай. Паплинес дига чиаю? Хушрӯ. Хулоса 48 то 58 размер ҳастай биёен. Киртои тигра бинен чихе хушрӯй духтарако. Марҳамат касседа дар корай 70 сомон бовар мекунен. Оз двойкошам аст, ина двойко ёям 70 сомони духтаро касседа дар корай. Марҳамат биёен 12 дарвоза тарафи Тилло бозор 5 қатор. Байни 11 ва 12